Салом мухлисону ҳаводорони студияи Нурангез Филм. Мо шод аз он ҳастем, ки бо вуҷуди мушкилиҳои ҷой дошта, боз намоиши силсила филмҳоро пешкаши шумо намуда истодаем, то ин ки чанд лаҳзае ҳам бошад хотири шуморо болида гардонем. Бо вуҷуди мушкилиҳои техникие, ки боиси чанд маротиба қатъ гардидани намоиши филмҳо гашт, боз як мушкилии дигар моро домангир шуда истодааст. Ин ҳам бошад ба таври ғайриқонунӣ бо роҳи дуздӣ пахши филмҳои мо дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ, аз ҷумла Одноклассники ва махсусан Телеграм мебошад. Ёдовар мешавем, ки студияи мо танҳо дар Ютуб бо номи Нурангез Филм канали расмӣ дорад ва дигар дар ягон шабакаҳои иҷтимоӣ саҳифа ва ё канал надорад. Ҳамаи онҳое, ки аз номи студияи Нурангез Филм канал кушодаанд, дурӯғ ва сохта буда, аз ҷониби нафарони худхоҳу қаллоб барои ба даст овардани маблағи муфт сохта шудаанд. Ин амал худ қадр накардани заҳмату машаққати дигарон аст. Теша задан ба решаи дарахти мевадиҳанда аст. Бояд қайд намоем, ки дар шабакаи иҷтимоии Телеграм аз номи Нурангез Филм каналҳо бо номи студияи Нурангез Филм Оригинал, Нурангез Филм Официально, Шавкати Мурғпарвар, Зиндагии талх, Ҷанговар, дар талоши сарват ва ғайраҳо кушода шуда фаъолият доранд, ки ҳамаашон қалбакӣ буда, ба студияи мо ягон иртибот ва ё алоқамандӣ надоранд. Фаъолияти ғайриқонунии ин нафарон боиси коста шудани фаъолияти мо гардида, мумкин аст дар ояндаҳои наздик ин каналҳо сабаби ба пуррагӣ қатъ шудани фаъолияти мо гардад, ки сабабгораш баъзе аз бинандагон ҳастанд, ки филмҳои бо меҳнату заҳмат тарҷума намудаи моро на аз канали мо дар Ютуб, балки аз ин каналҳои қалбакӣ тамошо мекунанд. Ёдовар мешавем, ки айни замон Нурангез Филм ягона студияе аст, ки ба шумо филмҳои беҳтаринро тарҷума ва дубляж намуда пешниҳод менамояд. Идомаи фаъолияти кории ин студия ҳам дар дасти шумост, бинандагон. Ин ҳам бошад филмҳои моро тамошо намудани шумо танҳо аз канали Ютуби мо тариқи VPN мебошад. Бояд хотиррасон намоем, ки Secure VPN барномаи хеле хуб аст ва бо суръати баланд кор мекунад. Бинандагони азиз, идома ёфтани фаъолияти мо, пешкаш намудани филмҳо бо тарҷумаи забони тоҷикӣ ва дар оянда боз пешниҳоди филмҳои нав дар дасти худи шумост. Ин ҳам бошад тамошо намудани филмҳои мо танҳо аз канали расмиямон дар Ютуб аст. Истифодаи VPN барои он нафароне, ки дар Русия қарор доранд, ягон мушкилие надорад. Пас агар хоҳиши тамошои саривақтии филмҳоро доред, филмҳои моро дар Ютуб аз канали Нурангез Филм тариқи фаъол намудани VPN тамошо кунед. Ин дастгирии шумо хоҳад буд ва боис мегардад, ки фаъолияти мо идома ёбад. Бо эҳтиром, Нурангез Филм.